شما Opel Astra F میباشد که سال باروریشش 1996 ماشین در شهر دوشنبه قرار دارد. نوع سوزشوریش گاز بنزین. Приводش передняя состояние пробега. Расстановка кашидагии аст. در кузов универсал рангаш сафед аст. объем двигателеш 1.6 литр, пробегаш 110,000 км. Коробка передачаш механикай. Мошин кондиционер дорад, мотораш 100 фоиз, 4 литри диск дорад. даридагӣ пусидагӣ надорад, 1 моҳа ҳуҷҷат дорад. мошина бениҳоят тоза савдо дар назди мошин мешавад. срочно фурӯхта мешавад сум дар курай ва нархи мошин бошад 27500 сомон. номеро барои зан задан дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯши Opel Astra F соли бароришаш 1996. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. навъи сӯзишвориш газ бензин. Приводаш передняя состояние пробега. расстановка кашидагии аст. дар кузови седан рангаш сирх аст. объем двигателеш 1.6 литр, коробка передачаш механикай. состояниеш нағзай, беягон камбудӣ. вариантҳои алиш карданам дорад ва нархи мошин бошад 30,000 сомон. боз арзон карда мешавад. номеро барои зан задан дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯши ВАЗ 2115 соли бароришаш 2008. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. навъи сӯзишвориш бензини холӣ аст. приводаш передняя состояние пробега. расстановка кашидагии аст. дар кузови седан рангаш серебристи хокисаранг. объем двигателеш 1.6 литр, пробегаш нависагӣ нест. коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. тонировка дорад, задагӣ надорад ва нархи мошин бошад 32000 сомон. боз арзон карда мешавад. номеро барои зан задан дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯши Mercedes Benz C-класс соли бароришаш 1990. мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. навъи сӯзишвориш дизел аст. приводаш задняй. состояниеш пробега. расстановка кашидагӣ аст. дар кузови седан рангаш мокри асфалт. объем двигателеш 2 литр, коробка передачаш механикай. срочно фурӯхта мешавад. Mercedes Benz 201. мошин 100% дар ҳолати хуб қарор дорад. ходовои часташ полностью 100%. расходи топливаш 6.5 литр дизел. соҳиби мошин хоҳиш кардааст ки харидорони аниқ зан занед ва нархи мошин бошад 37000 сомон. боз арзон карда мешавад. номеро барои зан задан дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯши Opel Astra F соли бароришаш 1992. мошин дар ноҳияи Файзобод қарор дорад. навъи сӯзишвориш бензини холӣ аст. приводаш передняя состояние пробега. расстановка кашидагии аст. дар кузови хэтчбек рангаш серебристи хокисаранг. объем двигателеш 1.6 литр, пробегаш нависагӣ нест. коробка передачаш механикай. газа дидагӣ нест. нав аз ремонт баромадагии мошин. вариантҳои алиш карданам дорад ва нархи мошин бошад 25500 сомон. боз арзон карда мешавад. номеро барои зан задан дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯши Opel Astra F соли бароришаш 1994. мошин дар шаҳри Ёвон қарор дорад. навъи сӯзишвориш бензини холӣ аст. приводаш передняя состояние пробега. расстановка кашидагӣ аст. дар кузови седан рангаш сафед аст. объем двигателеш 1.6 литр, пробегаш 111000 км. коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. документош 1 сола, 4 баллонаш нав. аккумулятори нав. илтимос беҳуда занг назанед. соҳиби мошин хоҳиш кардааст ва нархи мошин бошад 27000 сомон. боз арзон карда мешавад. номеро барои зан задан дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯши BMW пятёрка соли бароришаш 1996. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. навъи сӯзишвориш газ бензин. приводаш задняя состояние пробега. расстановка кашидагии аст. дар кузови седан рангаш кабут аст.
Объем двигателя 2,3 литр, пробегаш 120 000 км, коробка передачаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Маълумотҳои бештарро шумо бо тариқи телефон мегиред. Вариантҳои алиш карданам дорад ва нарх мошин бошад 30,000 сомон. Номерро барои зан задан дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯши Opel Astra J соли барори 6-2001 гай. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нави сӯзишвориш газ бензин, приводаша передняй. Состояниеш пробег-хотя расстановка шидагӣ асай. Дар кузови хэтчбек рангаш серебристый хокисаранг, объем двигателеш 1,6 литр, пробегаш 194 000 км, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, умуман задагӣ нест. мотораш инжектор газ евро 4, кондитсионераш кор мекунад. харидор бошен зан занен боз арзон мешавад ва нархи мошин бошад 50,000 сомон. номерро барои зан задан дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯши Opel Vectra V соли бароришаш 2000 май. мошин дар шаҳри Конибодон қарор дорад. нави сӯзишвориш бензини холӣ аст. приводаша передняя, состояниеша пробег-хотя. расстановка шидагӣ асай. дар кузови седан рангаш серебристый хокисаранг. объем двигателеш 1,8 литр, пробегаш 91 меса, коробка передачаш механика. техосмотрша нав дуруст пеш кардагӣ асанаш. мошини вагона климат контрол, кондитсионер ҳамаш ҳастай, задагӣ ҷош нестай. аз вагон омадагӣ состояниш ҳами хеле истода аст. газа дидагӣ неса. харидори аниқ зан занед гуфта илтимос соҳиби мошин хоҳиш кардааст ва нархи мошин бошад 40,000 сомон. номерро барои зан задан дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯши ВАЗ 2107 соли бароришаш 1998. мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. нави сӯзишвориш газ бензин, приводаша задняй, состояниеша пробег-хотя. дар кузови седан рангаш кабут аст. объем двигателеш 1,3 литр, пробегаша 97 000 км, коробка передачаш механикай. 4 баллони нав, аккумулятори нав, техосмотраш то 12 моҳагӣ 2020. маълумотҳои боқимондаро шумо аз соҳиби мошин мегиред ва нархи мошин бошад 16,000 сомон.